ҳеҷгоҳ чашмонатро барои касе ки маънои нигоҳатро намедонад ва макун. қалбатро холӣ нигоҳ дор. агар хости ки ба қалбат касеро ҷой диҳӣ, кӯшиш кун ки як нафар бошад. ба ӯ бигӯ: туро бештар аз худам ва камтар аз худо дӯст дорам, чун ба худо эътиқод ва ба ту ниёз дорам. ин суханҳое ки мегӯям, хуб гӯш дору фаромӯш макун. ҳаргиз наметавонӣ ба ҳама кӯмак кунӣ ва ҳаргиз наметавонӣ ҳама чизро иваз кунӣ. ҳамаро аз худат розӣ карда наметавонӣ, чунки ҳама туро дӯст нахоҳанд дошт. пас зиндагӣ кун он гуна ки худо хостааст. барои номуси дигарон саг шудӣ, барои номуси худат гург нашав. достонеро бароятон таъриф мекунам. писару духтаре бо ҳам шинос мешаванд ва чанд муддате робита мекунанд. якшабе писар ба духтар мегӯяд: ба назди ман ба хонаи мо биё. духтар ба хонаводааш дурӯғ мекунаду баҳона карда ба назди писар меравад. вақте ки ба назди писар меравад, писар ӯро ба ҳамом рой мекунад ва ба рафиқонаш занг мезанад то биёянд. ҳамаи рафиқонаш ҷамъ мешаванд ва як як ба ҳамом медароянд. рафиқи охиронгӣ бер мекунад ва чанд соате мегузарад. дӯстонаш хавотир мешаванд, ба назди ӯ мераванд то бубинанд ӯ дар чӣ ҳол аст. ба наздаш мераванд. вақте ки дари ҳамомро мекушоянд, духтар бо писар рагҳояшон озада мурдаанд ва чашмашон ба гӯшаи ҳамом мерасад, ки писар навишта буд: номардо, хоҳарам буд. як писар хеле ғамгин ва нороҳат мешаваду ба дӯсташ занг зада аз аҳволаш ба он нақл мекунад ва ба дӯсташ мегӯяд: ба хонаи мо биё, каме бо ҳам вақт гузаронда хурсандӣ мекунем. дӯсташ ба назди ӯ меравад ва ҳамин тавр онҳо якчанд муддат бо ҳам мемонанд. рӯзе дӯсташ дар сари кӯча чашмаш ба духтаре меафтаду ва ба ӯ гап мепартояд. дар канори роҳ як марде истода буд. мард ба назди ин писар омада ба ӯ мегӯяд: ба духтаре ки ту ҳозир гап партофтӣ, мешиносӣ ӯ кӣ аст? писар ҳайрон шуда ба ӯ мегӯяд: не, намешиносам. мард ба ӯ мегӯяд: ин хоҳари ҳамон рафиқат аст, ки ту чанд муддат аст дар хонаи онҳо ҳастӣ. писар аз ин кори худ хеле ғамгин мешавад ва ба назди дӯсташ меояд ва ба ӯ мегӯяд: дӯстам, ман ҳозир ба духтаре гап партофтам, аммо намедонистам ки ӯ хоҳари ту аст. дӯсташ ӯро дар бари худаш мешинонад ва ба ӯ мегӯяд: ҷонам фидои дӯсте ки як моҳ аст бо ман зиндагӣ мекунад, аммо рӯи хоҳари маро надидааст.